маҳдудияти интиқоли нирӯи барқ дар баъзе аз минтақаҳои Тоҷикистон ширкатҳои мобилиро ба мушкили таъмини аҳолӣ бо иртиботи телефонӣ ва интернет рӯбарӯ кардааст. Сокинон гуфтанд, ки бо хомӯш шудани нирӯи барқ суръати интернет ва сифати иртиботи мобилӣ бисёр паст ва дар баъзе ҳолат тамоман дастнорас мешавад. Ҳобил Хуҷаев, як сокини вилояти Суғд, гуфт рӯзи 27 октябр бо сабаби он ки рӯзона барқ надоштанд ва интернет ҳам дастнорас буд, танҳо шабонгоҳ як ҳуҷҷати муҳимро аз почтаи электронияш дастрас кард. Ӯ гуфт, ки ин ҳуҷҷатҳо натиҷаи ташхиси бемории ҳамсараш буд, ки пизишкони Ҳиндустон барояш фиристоданд. Хуҷаев муштарии билайн аст ва мегӯяд аз хадамоти ин ширкат ба хотири интернети арзонаш истифода мебарад. Масъулини ширкат низ расман вуҷуди мушкилро дар ин бахш тасдиқ карданд. ширкати Белайн Тоҷикистон бо пахши як иттилоя гуфтааст, муштариёни муҳтарам, дар минтақаҳои кишвар мушкили иртиботи телефонӣ мушоҳида мешавад. Ин амр ба далели қатъи таъмини нирӯи барқ пеш омадааст. Мо барои таъмини иртиботи устувор тамоми талошро ба харҷ медиҳем. масъулини ширкат дар як посухи катбӣ ба радиозудӣ гуфтанд, барои рафъи мушкил талош доранд, вале маълум нест, ки он кай бартараф мегардад. Аммо танҳо муштариёни ширкати Белайн нестанд, ки ин шабу рӯз дар минтақаҳои кишвар ба мушкили дастрасӣ ба иртиботи мобилӣ ва интернет рӯбарӯ мебошанд. Баҳодур Уроқов, хабарнигори Тоҷик, аз вилояти Хатлон мегӯяд, беш аз як моҳ боз аз сифати пасти иртиботи мобилӣ ранҷ мебарад. Уроқов муштарии ширкати Тисел аст ва гуфт, бо хомӯш шудани қувваи барқ ӯ аз интернети баландсуръат ҳам маҳрум мегардад. ин хабарнигори Тоҷик гуфт, аз чунин вазъ ба масъулини ширкати Тисел расман шикоят бурд. Онҳо арзашро қабул карда гуфтанд, ки бояд мунтазири посух бошанд. соҳаи мухобироти Тоҷикистон то чанд соли пеш аз бахшҳои сер даромад ба шумор мерафт, вале 3 соли охир ба мушкилҳои зиёд печидааст. Коршиносон мегӯянд, мушкили пешомада нишон медиҳад, ки имкони ширкатҳои мобилӣ барои ворид кардани таҷҳизоти нав ва тобовар ба вазъиятҳои ба мисли бебарқӣ хеле маҳдуд шудааст. ҳолон ки ба гуфтаи таҳлилгарон, як бахши асосии даромади ширкатҳои мобилӣ бояд барои хариди таҷҳизоти нав сарф шавад. камбуди барқ дар ҳоли сокинонро ба мушкили дастрасӣ ба алоқаи мобилӣ рӯбарӯ кардааст, ки мақомот то ҳол вуҷуди лимитро расман тасдиқ намекунанд. Сокинони аксар минтақаҳои Тоҷикистон ба истиснои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва маркази вилоятҳо зиёда аз як моҳ аст, ки аз камбуди барқ шикоят доранд. Сокинон мегӯянд, дар шабонарӯз аз 4 то 10 соат нирӯи барқ мегиранду халос. масъулони ширкати барқи Тоҷик гуфтанд, дар кишвар лимит нест, балки бо сабаби гузарондани корҳои таъмирӣ маҷбуранд дар бархи манотиқ муваққатан нирӯи барқро хомӯш кунанд.